инсон ҳамон замон ояндаи худро сохта метавонад ки худ аз таъриху тамаддуни аҷдодонаш бархурдор буда арҷ гузорад ба таъриху фарҳанги волои миллӣ. осорхонаҳо дар рушди таъриху фарҳанги миллӣ нақши муассир доранд. худшиносиву худогоҳии миллӣ ва арҷгузорӣ ба таърихи хеш яке аз равандҳои муҳимтарин дар ташаккулёбии инсон ҳамчун шахсияти комилу худогоҳ маҳсуб ёфта, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баробари ба даст овардани истиқлоли давлатӣ пайваста дар ин масоили пурарзиш ва маънавӣ барномаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалиро роҳандозӣ менамояд, то таъриху фарҳанги миллӣ ва мероси ниёгон ҳифз гардад. нақши осорхонаҳо дар тарбияи мардум дар роҳи хештаншиносӣ арз гузоштан ба фарҳанги ниёгон хеле бориз аст. дар осорхонаҳо беҳтарин офаридаҳо ҷамъоварӣ мешаванд ва дидани ин офаридаҳо, ин дастовардҳое ки тӯли таърих ин миллати сарбаланд ба даст омаданд давра ба давра ба зеҳни тамошобин зудтар таъсир намудан ва ӯро ба як роҳи созандагӣ, худшиносӣ водор намудан хело нақши бориз дорад. хусусан албатта тариқи бадеият пешниҳод намудани як давраи таърихӣ ин бештар нақш мебандад ба насли ҷавон. яъне дар осорхонаҳо давраҳои гуногуни таърихӣ тавассути бадеият, тавассути ашёи осорхонавӣ пешниҳод шуданд ки ин таъсиргузор аст ва хусусан ба мафкураи ҷавонон ва ҳамзамон дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва донистани гузашта хеле осонтар, яъне дарк мекунанд давраҳои гуногуни таърихиро. чуне ки пешвои муаззам миллат иброз доштанд, халқе ки ба гузаштааш арҷ мегузорад, халқе ки ҳофизаи қавии таърихӣ дорад, ҳатман осорхона бунёд мекунад. албатта сатҳи ғановату боигарӣ ва доштани таърихи пурғановат ҳар як кишвар, ҳар як халқият ин аз ҳамун ғановату аз ҳамун доштани экспонатҳои он яъне бар аъло намоён аст. боиси ифтихор аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 3400 ёдгориҳои гуногуни таърихӣ ба қайд гирифта шуданд ки албатта ҳар як ин ёдгориҳо аз ҷониби бостоншиносон кашф шуданд ва бозёфтҳои ин ёдгориҳо дар куҷо ҷамъоварӣ мешаванд? маҳз дар осорхонаҳо ҷамъоварӣ мешаванд ва ба таври шоиста ба тамошобинон муаррифӣ карда мешавад. саҳми устод Садриддин Айнӣ ва академик Бобоҷон Ғафуров дар муаррифии таърихи пурпечутоби миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ тавассути китоби намунаи адабиёти тоҷик ва шоҳасари тоҷикон беназир аст. омӯхтани таърих танҳо ба хотири донистани гузашта нест, балки он дурнамоест ки роҳи ояндаи миллат ва пешомадҳои давлатдориро равшан намуда барои худогоҳии миллӣ, ваҳдату ягонагӣ ва рушди тафаккури таърихии наслҳои оянда хизмат мекунад. мо меросбарон ва давомдиҳандагони кору пайкори аҷдодонамон ҳастем ва ободиву сарбаландии миллатамонро хоҳонем. бояд ин нуктаро ҳаргиз фаромӯш насозем ва ифтихорманд аз он бошем ки миллати бо фарҳанг ва постори таъриху тамаддуни гузаштагонамон ҳастем. дар воқеъ осорхона ин ҳифзкунандаи маданияту фарҳанги гузаштагонамон ки мустақиман бо ватанамон ҳамоҳанг аст мебошад. набояд фаромӯш созем ки асоси ватандӯстиву меҳанпарастӣ ин арзишҳои рӯҳиву ахлоқӣ ва маърифативу фарҳангии ҷамъиятӣ арзёбӣ карда мешавад. имрӯз нақши осорхонаҳо дар ташаккулёбии шахсият ва рушди фарҳанги миллӣ назаррас мебошад. имрӯз дар саросари кишвари азизи мо беш аз 112 осорхонаҳои шаклан гуногун фаъолият доранд. ин 112 осорхона маҳз ҳамон осорхонаҳое ҳастанд ки тамошои онҳо барои ҳамаи қишрҳои ҷомеа дастрас аст. агар мо осорхонаҳои мактабӣ ва соҳавиро ба инобат гирем, имрӯз дар қаламрави Тоҷикистон беш аз 400 осорхона фаъолият мекунад. албатта бунёди осорхона талаботҳо ва
қонун қоидаҳои худро дорад. Аз ҷумла бо суръат бунёд шудани осорхона дар Қалмак Тоҷикистон ин хеле фоли нек аст ва ба мавҷудияти заминаҳои муҳими таърихиву фарҳангии пурғаноити халқи тоҷик ҳамбастагӣ зич дорад. Яъне таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат ба соҳаи осорхонаҳо аст ва ҳамзамон ёдгориҳои зиёди таърихиву фарҳангӣ аст, ки имрӯз дар саросари кишвари азизи мо Тоҷикистон осорхонаҳо бо суръат бунёд шуда истоданд. Феълан сокинони мамлакат ва меҳмонон аз онҳо ба таври васеъ истифода мебаранд. махсусан дар осорхонаи миллии тоҷикистон тамоми имконият ҷиҳати нигаҳдорӣ ва муаррифии таъриху фарҳанги миллӣ фароҳам аст. Кормандони осорхонаи миллии тоҷикистон баҳри анҷоми рисолати бардӯштдошта, ҷамъоварӣ, ба қайдгирӣ, барқарорсозӣ, омӯзишу таҳқиқ ва ҳифзу нигаҳдории намунаҳои нодири мероси таърихиву фарҳангӣ пайваста кӯшиш ба харҷ дода, тавассути роҳандозии фаъолияти фарҳангӣ маърифатӣ, намоиши экспозитсионӣ ва илмӣ тадқиқотӣ дар раванди тарбияи худшиносию худогоҳии миллӣ, муаррифии хотираи таърихӣ ва манзури ҷомеа намудани беҳтарин арзишҳои таърихиву фарҳангӣ нақши арзанда дорад. бо мақсади ошно намудани табақаҳои гуногуни аҳолии кишвар ва меҳмонони хориҷӣ ба мероси фарҳангии миллати тоҷик дар осорхона шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. қабл аз ҳама дар толорҳои экспозитсионии осорхона экспонатҳои нодир аз аҳди бостон то замони муосир ба маърази тамошо гузошта шудаанд, ки ҳар як экспонат ва коллексияи он бозгӯкунандаи давраҳои гуногуни таърихи халқи тоҷиканд. ифтитоҳи бошукӯҳи осорхонаи миллии Тоҷикистон санаи 20 марти соли 2013 ин дастоварди муҳими фарҳангӣ барои миллати тоҷик маҳсуб меёбад. Асосгузори осорхонаҳои миллӣ дар Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд ва бинои зебо ва муҷаҳҳаз барои фаъолияти осорхонавӣ дар маркази шаҳри Душанбе, пойтахти азизамон, осорхонаи миллӣ бунёд шуд ва ифтитоҳ ёфт ва дар баробари ифтитоҳи ин бинои зебову пурҳашамат барои маҳсуб барои фаъолияти осорхонавӣ ҳамзамон аз ҷониби пешвои миллат зимни ифтитоҳи осорхонаи миллӣ ба осорхонаи миллии Тоҷикистон беш аз 2000 ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ эҳдо шуданд, ки бо истифода аз ин ёдгориҳои пурарзиш, ки ёдгориҳои бисёрам муҳими таърихиву фарҳангӣ мебошанд, дар осорхонаи миллии Толори Туфои Президент Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад. Тамоми шароитҳо фароҳам аст, ки дар осорхонаи миллии Тоҷикистон фаъолияти осорхонавӣ рушд намояд ва ҳамзамон меҳмонон ва сокинони пойтахти азизамон шаҳри Душанбе бо таърихи пурифтихори халқи тоҷик аз наздик ошиноӣ пайдо намоянд. имрӯз дар осорхонаи миллии Тоҷикистон барои тамошобинон 4 шуъбаи экспозитсионӣ фаъолият мекунад, аз ҷумла шуъбаи табиат, шуъбаи таърихи Бостон ва асрҳои миёна, шуъбаи таърихи нав ва навтарин, шуъбаи экспозитсионии санъати тасвирӣ ва амалӣ, ки дар 22 толор пешниҳоди тамошобинон шуданд, ки ҳаҷми умумии толорҳои экспозитсионӣ 15000 метри квадратиро ташкил медиҳад. дар умум бинои осорхонаи миллии Тоҷикистон 24000 метри квадратиро ташкил медиҳад, ки чунон гуфтем 15000 метри квадратии он барои экспозитсия, барои тамошои тамошобинон пешниҳод шудааст. аз ҷумла бо истифода аз толорҳои намоишии шуъбаи таърихи Бостон ва асрҳои миёна, ки дорои беш аз 3400 экспонати пурарзиш мебошад, тамошобинон имкон доранд, ки ба харитаи ёдгориҳои таърихии Тоҷикистон, давраҳои ҳаёти инсоният дар асрҳои санг ва биринҷ, фарҳанги зардуштӣ, давраҳои гуногуни таърихии ҳунарҳои хушнависӣ ва мисгарӣ, ёдгориҳои эпиграфӣ, намунаҳои мухталифи сиккаҳои давраҳои гуногуни таърихӣ шинос шаванд. аҳамияти экспозитсияҳои мазкур дар он зоҳир мегардад, ки ҳамаи маълумотномаҳои дақиқ ва боэътимодро оид ба ин ё он ашёи таърихӣ пешниҳод мекунанд.
воқеан осорхонаҳо ин маконе ҳастанд ки тамошои онҳо барои ҳамаи қишрҳои ҷомеа дастрас аст ва дар осорхонаҳо ҳамаи мо хуб медонем ки беҳтарин офаридаҳои инсоният мансуб аз давраҳои гуногуни таърихӣ ҷамъоварӣ мешаванд, ҳифз мешаванд ва пешкаши тамошобинон гардонда мешаванд. албатта имрӯз тамошобинони осорхонаи Миллии Тоҷикистон хеле зиёданд. хусусан дар осорхонаи Миллии Тоҷикистон барои қабули тамошобинон сайёҳони хориҷӣ шароитҳо фароҳам аст. имрӯз мутахассисони ҷавону кордону забондон ба кор дар осорхонаи Миллии Тоҷикистон ҷалб шуданд ки онҳо имрӯз қодир ҳастанд ки бо забонҳои гуногуни олам аз қабили забони русӣ, забони англисӣ, забони хитоӣ, забони арабӣ, ҳиндуӣ ба тамошобинон сайрҳои осорхонавиро баргузор менамоянд. албатта пешниҳоди сайрҳои осорхонавӣ бо забонҳои гуногуни олам ин албатта дар бештар муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон ва ҳамзамон таърих фарҳанги пурғановати халқи тоҷик нақши хеле бориз дорад. имрӯз мо шаҳрвандон аз он ифтихорманд ҳастем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон осорхонаҳо ки дорои экспонатҳо ва бозёфтҳои таърихиву фарҳангӣ ҳастанд ва арзиши баланди маънавиву таърихӣ доранд зиёд ба назар мерасанд. дар осорхонаҳои ватаниямон нигораҳои дорои арзишҳои баланди таърихӣ дошта мавҷуд буда ба меҳвари асосии таърихиву фарҳангӣ ва урфу одати миллиямон табдил ёфтанд ки ҳамарӯза меҳмонон ва сайёҳони ватаниву хориҷӣ мунтазам тамошо намуда аз таърихи миллати тоҷик огоҳ мегарданд. осорхонаҳо бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстиву меҳанпарастии сокинони ҷумҳурӣ гӯшаҳову шуъбаҳо роҷеъ ба корнамоиву қаҳрамониҳои халқамон муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки воқеан мувофиқи мақсад буда дидан намудан аз он барои ҳар фарди ҷомеа шарт ва муҳим арзёбӣ мегардад. дар ташаккулёбии инсон муассисаҳои фарҳангӣ маданӣ амсоли осорхонаҳо нақши калон дошта онҳо дар ҳамаи давру замон муҷассамаи фарҳангиро монда аз як насл ба насли дигар мегузаранд. моро зарур аст ки осори илмиву ҳунарии аҷдодонамонро ҳифз намоем ва барои сохтани ояндаи некамон ҳамчун воситаи муҳимтарини тарбиявӣ мавриди истифодаи васеъ бо ҳадафи рушди тафаккури таърихӣ қарор диҳем.